дар шаҳри турсунзода бо таъсиси гурӯҳҳои корӣ чорабиниҳои тарғиботиву ташвиқотӣ бароҳ монда шудааст, ки ба ҳар як муштарии барқ ҷиҳати самараноку оқилона истифода бурдани он, пешгирии ҳолатҳои дуздии барқ ва саривақт супоридани маблағи истифодаи он корҳои фаҳмондадиҳӣ доир гардида истоданд. Воқеан расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ барои рушди тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. Яке аз масъалаҳои муҳими соҳаи энергетикаи кишвар ин сарфакорона ва оқилона истифода бурдани нерӯи барқ аз ҷониби ҳар як муштарӣ ба ҳисоб меравад. Дар ҳамин замина тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба риояи тартибу қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ бо мақсади таъмини пурраи сокинон ва корхонаҳои мамлакат бо энергияи аз ҷиҳати экологии тоза ва кам кардани талафоти он ворид карда шуд. ҳоло дар шаҳри Турсунзода 63342 муштарии барқ аз ҷумла 6662 муштарӣ аз ҳисоби аҳолӣ ва 2680 коргоҳу корхонаҳо расман ба қайд гирифта шуданд. Тибқи иттилоъ дар ҷанбасти семоҳаи соли 2025 талафоти нерӯи барқ дар шаҳри Турсунзода 24%-ро ташкил медод ва моҳи апрели соли равон ин нишон дод то 20% кам карда шуд, ки натиҷаи пешбурди ҳамин гуна корҳои фаҳмондадиҳӣ ва ивази таҷҳизоти кӯҳнаву фарсудашуда ба технологияи нав мебошад. бо мақсади кам кардани талафоти барқ дар шабакаҳои шаҳри Турсунзода зиёда аз 11500 сӯкунакҳои барқӣ аз дохили ҳавлиё ба ҷои намоён бароварда шудааст. аз ин 8590 сӯкунакҳои барқии индуксионӣ ва сӯкунакҳои барқии электронӣ иваз карда шудааст. давоми соли 2024 барои хушсифат таъмин намудани нерӯи барқ ва инчунин кам кардани талафоти нерӯи барқ ба миқдори 760 адад симчӯбҳои фарсуда ба пояҳои оҳнии бетонӣ иваз карда шуд. ба миқдори 8000 метр ноқилҳои фарсуда ба ноқилҳои лучи А50 А70 иваз карда шуд. дар маркази шаҳри Турсунзода трансформаторе ки дар ҳолати сербор қарор доштанд ба трансформаторҳои иқтидораш баланд иваз ва устувор карда шуд, ки ин ҳам метавонад барои кам кардани талафоти нерӯи барқ мусоидат намояд. Истифодабарандагони қувваи барқ бояд дарк кунанд, ки то истеҳсол шудани ҳар як киловатт нерӯи барқ заҳмат ва маблағи зиёд сарф мешавад. аз ин рӯ сокинон ва роҳбарони корхонаву ташкилотҳо новобаста аз шакли тобеияташон пардохти маблағи истифодаи барқро ҳамчун масъулияти шаҳрвандӣ қабул намуда дар иҷрои он аз имкониятҳои замони имрӯза пурра истифода баранд ва ба ҳолатҳои ғайриқонунии истифодаи барқ роҳ надиҳанд. дар раванди корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ гурӯҳҳои кории ҳамзамон доир ба истифодаи самараноки қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ, арҷ гузоштан ба таъриху фарҳанги миллӣ, расидан ба қадри истиқлолият ва амнияту суботи сартосарии мамлакат бо ҳар як оила суҳбату вохӯриҳои судмандро ба роҳ мондаанд. бо мақсади иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар самти истифодаи самараноки нерӯи барқ ва тағйиру иловаҳои воридгарида ба қонунгузории соҳаи энергетикаи кишвар аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии шаҳри Турсунзода дар ҳамкорӣ бо ниҳодҳои дахолдор, гурӯҳҳои корӣ ва зергурӯҳҳо таъсис дода шуда дар маҳалҳо корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ гузаронида шуда истодааст. ҳамзамон иқтибосҳо аз кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба риояи тартиб ва қоидаҳои истифодабарии нерӯи барқ нусхабардорӣ гардида аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ дар маҳал ба ҳар як хонавода дастрас карда шуда истодааст. чунин тадбирҳо танҳо ба хотири пешрафти соҳаи энергетикаи мамлакат, таҷдиду азнавсозии нерӯгоҳҳои барқӣ ва дар ин замина таъмини рушди босуботи дигар соҳаҳо, инчунин фароҳам овардани шароити муносиби зиндагӣ ба аҳолӣ равона карда шудааст.